футболбозони зери 16 солаи кишвари мо дар чемпионати иттиҳодияи футболи осиёи марказӣ ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҷараён дорад, рақибони хешро сарафканда намуда, садри ҷадвали умумиро ба касе доданӣ нестанд. Шогирдони Аҳлиддин Турдиев дар бозии чаҳоруми хеш бо ҳамсолнашон аз кишвари Эрон майдондорӣ карданд, ки натиҷаи ин вохӯрии марказӣ имкониятро барои ба даст овардани мақоми аввали тими наврасони Тоҷикистон дар мусобиқоти бошукӯҳ устувор намуд. Мунтахаби наврасони Тоҷикистон дар бозии севими худ дар доираи чемпионати кишварҳои узви иттиҳоди футболи осиёи марказӣ миёни футболбозони 16 сола бар тими миллии футболи наврасони ҷумҳурии исломии Эрон пирӯз шуд. вохӯрӣ дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе сурат гирифта, бо ҳисоби 3-0 ба фоидаи футболбозони мамлакатамон хатм гардид. голи нахустини мунтахаби наврасони тоҷикро Кабир Салимшоев дар дақиқаи 15 дидор ба самар расонид. ин футболбози умедбахши кишвар дар қисмати аввали рақобат боз як маротибаи дигар дарвозабони мунтахаби наврасони Эронро маҷбур сохт то тӯбро аз дохили тури дарвозааш берун орад ва бадин васила ҳисоб 2-0 гардид. дар дақиқаҳои изофанамудаи охири бозӣ бошад, футболбози дигари тими миллии наврасони мамлакат Суннатулло Азизов ба натиҷаи ин дидор нуқтаи ниҳоӣ гузошт. ҳамакнун бозии навбатии хешро футболбозони навраси тоҷик бо ҳамсолонашон аз Афғонистон санаи 1 август доир мекунад. дар дидори оянда барои мунтахаби 16 солаи мо як имтиёз ҳам кофист то ғолиби мусобиқаи мазкур гардад. این بازی رو ما خیلی خوب شروع نکردیم و توی دوتا حادثه گل خوردیم، یکیش که از تو کورنر رفت تو گل و شاید اون باعث شد که یه مقدار بازی بچه‌ها به هم بریزه. تعویضایی کردیم که بچه‌ها بتونن سریعتر به خودشون برگردن، این اتفاق افتاد. حتی گل هم زدیم که باز پنالتی شد، چندین موقعیت داشتیم اتفاق نیفتاد. اما خب ما تو دوتا گروه بچه‌ها رو کردیم، یه گروه اومده اینجا، یه گروه رفته چین. ان شاءالله این تجربه بشه برای اینکه بتونن دوتا группы به هم برسن و بتونیم یه تیم منسجم‌تر داشته باشیم. Была сегодня очень тяжелая игра, ребята старались, самое главное выполнили установку, которую мы дали на игру. Ребята сегодня играли очень здорово, комбинационный футбол, у них горели глаза, я рад, что мы добились успеха.